Bardarjono нигоҳ кунед. Бозате дигар Toyota Camry 2 комплектация SE бардар SKC. Срочный фруктан шад солаш 2011 даст. Хато накунам мумкин бар дараш 10 бошад, ҳуҷҷатош техпаспорта 11 бошад. Номерошо бинед, номерошо падарка 0012 бардар. То моҳи январ, не, то охири сол ба фикрам хато накунем агар. Ҳуҷҷат, тонировка, утилизация ҳама чӣ дорад бардар. Ана тонировка ки ҳуҷҷатои салонада утилизацияш хай бардар. Ман як бор мекунем тамом ку. Нархаш бардар срочный 130 истода дорем, ки не арзонтар моҳед. Розӣ кардем бардар, нигоҳ кунед нарха. 123,000 сом бардар меояд, срочный муомилат дорад. Ҳолаташ хушрак аст. Мотор дуйни, без ключевой доступ, старт-стоп дорад бардар. Без ключевой доступ, старт-стоп. Балоношам светаш сиёҳи хушрак аст. Хайрдоро бошед агар марҳамат ба шумо бибинед. Марҳамат бардар. Инҷо овози махори моикас камтарак овози бедуктар ва бардар. Шумо ки самософ. Агон камбуди надоштад. Биёед таки устотон проверка кунед, бинед, махбул кунед, савдо кунед, буред бардар. Салон озир мебинед. Марҳамат, ҳолати салон бардар. Салони сиёҳ, пакетошам бардар. Салонош хушроят, без ключевой доступ дорад, сиденьи лифт. Винко 2010 моҳ 11 то 11 ҳисоб мешад ин бардар. 11 ҳисоб мешад. Кожни рул, мультирул, подсветкаша бинед, салончоша. Чиқи хушроят аст. Мониторчо Android задаган бардар. Мониторош хушроят аст. 190,000 пробег дорад. Бакоша бинед, бензин фольни бак доштааст. Дидед бардар, кондитсионерош ях, старт-стопош заводской аст. Чӣ аст на бардар ҷонаи ман марҳамат кунед, срочный фрухта нашад бошед. Ҳолаташ бай аст. Фикратон насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автоду байтаҷе бошед бардар. 123,000 сом боз муомила дорад, арзон карда мешавад. Ман марҳамат нигоҳ кунед неки. Мошинчае ки бисёр амирӯзо мепурсед, мошини бисёр хадаво ҳисоб мешавад мошин. Lexus ES 300 бардар гибрид. Бо ин корейский шудааст бардар, варианти беҳтарин 2015 вагон растамошка утилизация доштааст. Тамом бардар. Ин аминҷаи худаш ба се ташиқе буд, металлик буд. 177,000 модель мошин бардар ҷоно Америка буд. 172,000 сом срочный фрухтиам бардар. Ана инаш 195,000 сом срочный охири нарх фетон барои ки ин Корея аст. Американе Корея нов зада ҳама мордоша маскулаш агон шадиш кардагӣ нестанд. Ҳолаташ беҳтарин, дискош баломош дар ҳолати хуб, кузуфош тоза, шторка ҳам доштааст, люк ҳам дорад бардар. Ҳама наворотош ҳаст. Боз ман наворотошо бо шумо нишон медиҳам бардар. Марҳамат кунед, сеташ сети мокри аст сард мешад. Салон озер мебинед, без ключевой доступ, наворото бендохи шторка дорад. Ана инҷа мультимедиа дорад бардаро. Дидед? Задний обогрев, трёхзонный климат-контрол, ақибошам шторка дорад бардаро. Кожаош на панал дар ҳолати бисёр хуб. Без ключевой доступ бардар ҷоно. Кожаоша бинед чӣ хушрака, сиденьи лифт, панел сиденьи Корея. Дидед Корея ин инҷа винтолаш бошад. 2015 гуфтам нархша. Марҳамат, ба кабинкачош ҷамъ мешад. 180,000 километр пробег дорад бардаро. Ҳолати салонаш, салончош тоза хушрак ба тамом наврода доштааст. Обогрев руля, шторка, 180,000 километр гуфтем. Старт-стоп, ҳама чӣ дорад. Беҳад свежа каф мошинча бардаро. Хизаруда мешинед, роҳат мекунед рости гавда. Марҳамат кунед бардаро ки ES гибрид мепурсед. Ана ин варианти беҳтарин аст. Барои чӣ ин гапа гуфтаистодам, наворото нигоҳед, ҳама наворотош пур. Режим вождения, джойстик, пробегаш кам, ошибка нест, свежиги мошина аҳамият. Шторка чошам бинед, се тараф шторка дорад, ақибоша мультимедиа дорад. Дидед бардар, ҳама наворота дорад мошин. Чӣ хел аст навардар ҷонои ман марҳамат. Фикратон ҳатман насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автоду байтаҷе бошед. Аз кадани мо мошинаи арзон дастрас ва мошини ба таби дили худатонро боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед бардар. Бай аст ки рости гап бардар, беҳад махол шуд. Ҳама ҷош заводской аст, заводской бо дигар аст бардар. Хеле. Ҷоно портерчо аст байни бо портерчо на портери бо хаги офтаги нигоҳ кунед чӣ хурак мо халадилникдор даст ин портер. Ин портер 1 сол пеш аз Корея омодаги даст бардар. Фақат ин сезони гармӣ ва коркардагӣ тамом бардар. Хеле таксиги зада мисол афгор нест. На панама фикр кардам ин вагон гуфта. Неки гуфтан ки акаҷо на 1 сол пеш мо гирифтаги демо, ҳам тобистоно барои халадилникаш камтарак кор кардем тамом. Ҳозир беҳуда хона ба хоб аст ин мошин. Чем беҳуда хона ба хоб кардан, ака фурӯшем, ака корша буд кунад сезони гармӣ аст. Беҳтар нест, гуфтем гап нест, беҳтарин аст. Барои ҳамин нархша розӣ кардем бардаро, срочный 120,000 сом боз муомилаи хушрӯ дорад бардаро. Солаш 2015 мотори CRD 133 бардаро. Кондитсионерош ях, ақибош халадилникош кор мекунад 100% бардаро. На панав аст мошинча. Нигоҳ кунед бардарои ман чӣ хушрак аст. ин портера мебинӣ бовар кунед ҳавасат мекунад. Мефора ки портера кунӣ гарди бардаро. Назар кушоем чӣ кар мекунед. Эҳтимол бошам шуда ё не.
Ana nişanlıkşın. Ana bardalarından darnaş. Yok ne çıkıyor? این همین هوا سخت گرم شده کروکشه پارتای خوب نمیشه تو من که خنکت میدانه اینجا تو مینیسی 15 گراد خون میکنه از بالا همین درنش متر اگر گفتی مرا کنی اگر تمام یخ بکنیم اینجا ده این برای باردارا اینا اکراچکا کشمونه میخواد چیزایی که هستن که برای مثال молочный продукт кондитерский اینا چیزا به هر درکوری چیز است باردارا холодильник جورشه با کوفتان نمیوین کولیکچوشه ببینید کولیکچوشه اینا پاپوشه کشیده میشه گوشی رو خیلی кондиционер дорад обогрев сидения дошт аст механика инайнаш бардоро холодильник ше ба фикра регулировка мекунед полаташ хушрак аст наслаш бо спинкадор дастан тарaf ҷо дорад марҳамат кунед на мультиручошам ҳаст пробегаш ҳам кам даст бардоро ман шумо нишон метиҳам пробегша 185,000 километр пробег дошт ратмай пробеги худаш мекунед марҳамат бардоро чӣ хел аст бардорҷонои ман марҳамат кунед 120,000 сом срочник арзанда ҷонед фикратон ҳатман меҳсед лайки фаромӯш накунед ба канали мо обуна шавед боз мошини арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед бай ҷонои ман ассалому алайкум ана бай нигоҳ кунед бардоро ин мошин медонед чи аст бардорои ман Toyota Velford аст бардорои ман Toyota Velford Япония вагон буда соли 2014 бардарҷоно сафед трёхкомпонентни мотори 2.4 мешад нигоҳ кунед чӣ худак аст дискоша бинед чӣ худак зебдаги аст нав аст мошинча бардарҷонои ман ҳолаташ беҳтарин шкелекина дар наводида истоде нархашам нархи беҳтарин срочни фурӯхта мешавад хайрдоро бошед марҳамат бардоро варианти беҳтарин снятин даст растамошка утилизатсия дорад фоина тонировка ҳуҷҷати солонаву ҳамаша гузарондагиам бардорои ман пурра солона дастам бабунои нав аст 137,000 сомон нарх истодан боз муомила доштааст арзон карда мешавад биёед аз номи канали мо гап занед савдо кунед арзон кунед гиред бардоро марҳамат саломашо нигоҳ кунед нехел нефин дароз кушода мешавад сиденичо бинед капитонский аст бардоро се қатора аст подсветка чои потолокша бинед на подсветкаша на панал даст ки тозагиша бинед бардоро я бошина ҳавасам кард я бошина ҳузур хоб рафта райда мешавад подстаканникчоша бинед инҷошко یکی برای سیمینی بهترین است لعنیک رو بردارای من به حد این ماشین است بردارای که مثال راههای دور میروید که انا این ماشین که روید راحت کرده میرید عذاب نمیکشید انا مبلنی رو کانتینر رو شیخ از پیش تماشا میکنید با اسپیچو دوستو دارد مرحمت بر ماشینه مبلنی رو مولتی رو مانیتور استارت استاپ باز چی دارد 156,000 خو 156,000 километр пробег дошт аст мошинча японка старт-стопошо бедид на кондиционерош ашруху кабезоаст марҳамат перекидкаста перекидкашам хушку чотка омадаги ягон чи камбуди дида намешавад чӣ хел аст набардаро ҳаст хайрдоро бай аст мошинча срочни аст чӣ хел аст бардарои ман марҳамат кунед фикратон ҳатман нависед лайка фаромӯш накунед бо канали ҳафтаду бай теҷе бошед 137,000 сомон муомила дорад савдо карда мешавад арзон карда мешавад марҳамат бай аст бай бародарҷонои ман ассалому алайкум марҳамат тамошо кунед боз ятаи дигар Mercedes Benz дар канали ҳафтаду бай теҷе бародарҷонои Mercedes Benz кузуфи медонед чи ҷели аст бардарои ман амела ҷели кардагине тоза ҷели соли 2017 хоб барои чи این گپ گفتم برای که سال $1 زچور در میگیرم برای بودیکیت نخل میکنم این بردارو به بودیکیت خودش ردنای رستالینگ از جیلی است ایمیل نه نمرش هم پدرکه سالش گفتم 2017 حالتش بهتری تنیروفکا حجتش 7 ماهی است 7 ماه تنیروفکا 7 ماه حجت 70,000 میل پرابگ کتی بردارو بسیار پرابگش هم کم دیسکوش نپانا کدوفش توزه چور در رسپیچو دوست دارد نگاه کنه چه خوشبخت است وشین بردارو مرحمت کنه جیلی 6 کدگم نکنه мотори севним катив даст бардоро ҳолаташ хушрӯ нархи 270,000 сомон срочна муомилат дорад салона меёбед тозагишавзуд мебелни салон потолоқои сиёкати салонош кожаош бисёр дар ҳолати хуб аст ягон ҷош камдагӣ дардагӣ хароштагӣ надорад 4 дар бесключовой доступ датчиски пирзон дорад бардоро сидени лифт памят сидени акустикаш бошад хармакардо 2017 16 вердараш марҳамат як мошине обогрев руля пружинный руль мультируль монитор обогрев сидений ана старт-стоп ҳам аст бардорӣ чӣ мекунед кнопкачи старт-стоп мезанед там дуҳзони климат контрол салони ёбнечка тоза аст беҳад саломошам тоза хушбахт аст бардаро
71,000 мил пробег, родной пробег. Кожниру, мультеру, липисток, кондиционерош, тоза бегу, кондиционерош худ шо кор карда истоад. Яхим мекунед мардам. Машин сеша худаш маълум аст охи. Сежак тоза аст. Нархаш ҳам нархи беҳтарин монде, муомилаи боз беҳтарин дорад. Хеле аз набардарҷонои ман марҳамат кунед, фикртон насед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодо байтаҷӣ бошед. Боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. Ташаккури зиёда. Номерошро гуфтем, аз номи канали мо падарка аст. Бардарҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. Марҳамат тамошо кунед. Аз худи бохтар подписчикои мо бардарҷоно Toyota Corolla соли 2022 овардан, гибрид бардарҷонои ман. Гибрид мотори 1.8 гибрид аст. Американка бардаро. ҳолаташ беҳтарин. Удар надорад, ягон задаги сериёзи надорад, як бампераш мегӯянд ки камперак расидаги аст гуфтан, короче айрабакош кор кардагӣ набудаст бардаро. Винкода мемонам, занед бинед, соли 2022 мошин нав даромдагӣ аст. Вагон мегӯям хато намекунем, ки 1-2 моҳ пеш даромдагӣ бошад. ҳуҷҷатош ҳамаша гузарондагӣ бардаро салон аст. Ягон 10 моҳи дига тренировка ҳуҷҷат утилизатсия дорад. Номерош ҳам падарка, расходаш беҳад кам бардаро. Кондитсионеро ях бар ин кор карда истодааст. нархша бардаро 220,000 худамон ба ғалати бе ҳуҷҷатои солонаву бе растамошкашкатию бе тренировка гуфтан. Амина хай малина ҳуҷҷатоша гузарондем, малина як моҳ ҳай кардем накардем, срочни пул дар кор, срочни 220 монет гуфтан, гуфтем не арзонтар мондан дар кор камтар гуфтем бардаро, розӣ кардем нарха 210,000 сомон ба боз муомила дорад бардаро. боз як хеле мегӯям ин Corolla буҷо 240 ин нархошо нами хеле аст бардаро. Ман ба наздики якта фурӯхтем ба хотири тамоша 220 мондагӣ будем. ҳолати салом гибрид буд набуд намедонам, Америка набуд. Ҳамин Америка. Без ключевой доступ ҳам дорад. Салончош бисёр пуштлака. 2022 гуфтем, бали 21 11 моҳ 22 мешавад бардаро. нигоҳ кунед, салонаш хушрак аст. Пробегаш ҳам беҳад кам. 59,000 мил пробег дорад, родной пробег. Штопчош лед мешавад, удержание полоса, радар, монитор, задний камера, режим вождения. Диде бардаро ина старт-стоп, однозонный климат-контрол дорад ҳама чӣ. ҳолаташ хушрак аст. марҳамат кунед, барои духтарако апашкан варианти беҳтарин аст. Экономичный, кам расходак машинча навло. ҳозир машин ҳолати гибрид ба. гибридош хушрак кор мекунад, расход мекунад 4 литр, 4,5 литр бошад. беҳад кам расход мешавад гибрид. ана мотораш навкор ба даромад. хеле аз бардарҷонои ман марҳамат. арзон дастин фикртон ҳатман натед, лайка фаромӯш накунед, ба канали мо обуна шавед. боз мошина арзон дастрас метавонед аз канали мо пайдо кунед. бо эҳтиром, канали дӯст доштатон Автодо байтаҷӣ. бай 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 бай. ташаккури зиёд даматон. марҳамат бардаро, дӯстдорони Toyota Camry 2 комплектация XL. нигоҳ кунед, ана Camry 2 меояд, до рестайлинг соли 2008 аст, 2 моҳ тренировка ҳуҷҷат дорад. мотораш бардаро 3.5 6 цилиндра. нигоҳ кунед чӣ хушрак аст. до рестайлинг пони рестайлинг кардаги, ана дискои рестайлинги, бамперош, фарош ҳамаш бардарҷонои ман рестайлинги шудагӣ аст. 95,000 сом гуфта истодам, боз муомилат доштааст, боз хушро арзон карда мешудааст бардарҷонои ман. нигоҳ кунед, ҳолаташ хушрак аст. фарош фарои эскаги аст бардаро. эска наша дар наш сиёҳ мешавад. хуб, тренировкаи 100%, баллонаш дар ҳолати хуб аст. заводской пленкачошам бардаро ҳаст. ахироша нигоҳ кунед. XL дубли штила, мотори 3.5 6 тага мешавад. ошам мекунед, стопошам стопои навзадагӣ. хайрдоро бошад, марҳамат, 95,000 сом срочни фурӯхта мешавад. салом аввалгир мебинед. кани задагиш ин кодиша нишон дода истодам. ин ҳамин қад задагӣ доштааст ки як капот аст бардаро, дидед? задагишам бахайр аст, дидед? до рестайлинг аст. рестайлинг кардагиам бардаро. салоношам тозак, на 3.5 186,000 мил, ҳама Америка пробегаш аст, на 2008 моҳи 02. салонаш нест, салонашро бибинед. айрабакошам кор кардагӣ набудаст бардаро. хушрак аст. марҳамат, ҳолати салон, кожни салон, мебелни салон, кожашам дар ҳолаташ ба хӯш дефлектор дорад. ключевой доступ дорад бардаро. сидени лифт 2008 моҳи феврал. ина як дута кусокша алиш бекунед кожаша. ана бозявр каличе калташам ҷабаст. абагрев сидени старт-стоп наворотош ҳамаш ҳаст. ҳолати салонаш. салонаш хушрак 235,000 мил пробег бардаро. кожниру мунтиру дорад ҳамаш. марҳамат кунед, срочни фурӯхта мешавад. хеле аз бардарҷонои ман марҳамат кунед. фикртон ҳатман натед, лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодо байтаҷӣ бошед. аз канали мо мошини арзон дастрас ва мошини ба табдили худатонро боварӣ дорам, ҳатман пайдо мекунед. бай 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 бай. бардарҷонои ман марҳамат. срочна бозатаи дигар BMW F10 дар шаҳри Истаравшан. солаш 2012 Америка бардаро. хайрдоро бошад, марҳамат. ҳолаташ хушрак аст, камбудӣ надорад, ҳуҷҷатош салома, утилизатсия дорад. Американка гуфтем, до рестайлинга. фарчоша бинед чӣ хушрак, 109,000 сомон нарх монде. боз муомила дорад, боз арзон карда мешавад бардаро. мошинча бад нест, ҳолаташ хушрак аст. срочни аст бардаро. нахти бошам нигоҳ кунед, 528i мотор 2 литри твин турбо мешавад бардаро. салом ҳозир тамошо мекунем.
сеташ 31, як тонировка намерасад та он дискачошам агар набудем беҳад хушрак мешавад. Салонош тоза, кожни салон, кожошам нечта хушрак аст бардаро. Ягон ҷош кандагӣ даридагӣ надорад бардарҷонои ман. Як танеки инҷаш бардаро инҷа кармашкачаш калтар сус шуда гастрезакош мушаҳидиш мекунед. Бесключиҳои доступ дорад, сидени лифт, памяти сидени дорад бардаро. Рулҳои эмзадагиам, рулчош хушрӯ, винкодаш бардаро 2012, лекин ними винкодаш бардаро нест. Не аз лабовой гирифтем, винкодша заред бигис бардаро. Рулоша гирифтем, рулҳои эм капагриф сидени дорад, пробегаш 250,000 километр гаштагида. Режим вождения дорад бардаро, 4 режим вождения, спорт плюс ҳам даст. Дидед бардаро. Харидоро марҳамат кунед, нархи беҳтарин, боз муомилаи беҳтарин дорад, боз хушрӯ арзон кардан мешавад бардаро. Срочни пул дар кор аст барои сиёмка кардани бардарҷоно, липчошам ҳаст, кондитсионерашам кор мекунад. Мотор коробка хадаҳои мегӯянд ки 100% ягон камбуди надорад. 300 километр бад 250,000 километр. Рулчоша бинед чихе худаш безедагӣ рулҳои эм аст. Марҳамат бардаро, арзанда аст, ёни фикратон назед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Автодубай таҷа бошед бардаро. Бай аз мошин дар шаҳри Тарафшан аст. Бардарҷонои ман, ассалому алайкум, дӯстдорони Mercedes-Benz E-класс 211 кузов. Бо диққат тамошо кунед бардаро, дар канали Автодубай таҷа нархи бераҳмона арзон кати мебинем бардаро. 110,000 хариб фиристадагидан бардарҷонои ман, барое ки японка янаси аст. Нархи бардаро нигоҳ кунед, чанд пул барозӣ кардем? 90,000 сом барозӣ кардагем. Срочна наки без савдо. Касе гирадагар бардарҷонои ман бурд мекунад. Марҳамат, срочни успет кунед. Тонировкаш 2-3 моҳи дигар ҳуҷҷатош солома даст бардаро. Марҳамат кунед. Мотораш бардарои ман 5.5 аст. Злер аст просто мошинча бардарҷонои ман. Марҳамат. ҳолати идеали кати тонировкачои 100% бардаро. ахӣ бошанд нигоҳ кунед. Солаш 2007 сол. 90,000 сом AMG пакет бардаро. нархи беҳтарин аст. ин мошини 120 130 то 150 та будам. пештар бардаро. ин ҳолати салон меҷ хушрака салонош. люк дорад. сидени лифт, памяти сидени, акустикаш, харман кардон, ҳама чӣ дорад бардаро. кондитсионерчошам кор мекунад. ҳолати салонош нема подвеска дорад бардаро. парктроник дорад. خب обогрев сидений дорад, пробегаш 186,000 километр даст. Мебелни рул, мультирул бардарҷоно. Салонош хушрак аст. марҳамат кунед, срочни фурӯхта мешавад. Бай аст мошинча. овозашам бардар беҳад хушрак, вихлоп дорад. марҳамат. аз хер доро, нархҳои беҳтарин дар канали Автодубай таҷа мешавад. Лайка фаромӯш накунед бардарҷоно, бо канали Автодубай таҷа бошад. обуна шудагӣ набошад, ҳатман обуна шавед то аз видеои навбатиён бехабар намонед. мошини арзон дастрас ва самои муҳимаш мошини аст. мошини ба таби дили худатонро бардарҷоно бовар дорам ҳатман пайдо мекунед. ташаккури зиёд бай ҳастед. ҷонои ман, ассалому алайкум, рӯзатон хуш бошад. марҳамат, тамошо кунед. дар канали Автодубай таҷа ята дига ҳоҷибоҳои мо Opel Zafira B овардаган, нархи беҳтарин барозӣ кардем. ина нархша нигоҳ кунед бардарҷоно. ҳолаташ хушрӯ сафеда хушрак мошинча. ана як моҳ ҳуҷҷат доштааст, утилизатсия надоштааст. барои ҳамин бардаро аз 70,000 59,000 сом барозӣ кардем. срочна неки бе савдо, охирин нарх. солаш чанд буд ина? солаш 2006, мотори легендар ништагиаст, 1.8 қабурға бардаро. коробкаи механик, салони кожа, зуд мошинчаники. нигоҳ кунед бардаро, ина хайрдоро ҷошка бардаро. бовар дорам ки мошинча ҷошка мехарам бардаро. барои ки мотори беҳтарин, сеташам хушрак, салонаш кожни, 4 ойнаи электро, ахӣ бошам на панал аст. такси гаштагӣ нестам умуман бардаро. ҳоҷибо овардагиам ин мошинча. фурӯхтан дар пул лозим шуд, гуфтам майлаш қабулаш бо 6 скоростта. пробегаш бардаро 348,000 километр. ҳолати салонаш, салончош хушрак аст. хуб, чӣ дорад дига? кондитсионер дорад, кор мекарда бошад, мепурсем. кожни рул, мультирул. ин мошина бардарҷонои ман мотораш дизел дагас, мотори бензини, мотори ягаш, мотори беҳтарин партифтагиам. фаҳмидида? марҳамат, барои ин коробка 6 тага мешавад. срочни фурӯхта мешавад. марҳамат кунед, нархи беҳтарин, ягон камбуди надорад. биёед қатъи усотон проверка кунед, мақбул кунед, савдо кунед, арзон кунед, гирид бардароед. дига чӣ то мефарад? ташаккури зиёд. лайка фаромӯш накунед, бо канали Автодубай таҷа бошед. бай аст. бардарҷоно, ана ин BMW-ча нигоҳ кунед, шумо хушрӯчагиша. ана ин BMW F-даи бардарои ман М пакет аст. баъд бардаро соли 2015 мотори майда, мотори бардаро GC кардид. харидоро бошед, марҳамат, срочни бардарҷоно, нархи беҳтарин барозӣ кардам. 175,000 сомон нарх фиристадагидам. нарха нигоҳ кунед барои шумо чанд пул? 165,000 сомон срочни бардаро, охирин нархна. варианти беҳтарин, нархи беҳтарин. 5 камерага, фарои адаптивни лед кати, дискачои бардарҷоно М пакет кати, бесключиҳои доступ, тонировка ҳуҷҷатош чанд рӯзи дигар мондагидаст. барои ҳамин бардаро нарха розӣ кардем арзонтар беки, камтарак бисёр одами гирифтагӣ
که یکان هفته پس تنیروفکا وجود گذاروناد گفته 165 بار روزشتن باردارم این پاکت است باردارم салон мебелин бесключевой доступ салони бокни задняя баглет салон жигери щильниковый м пакетик салонус тоза аст бесключевой доступ сиденье лифт память сиденье до агор помощи солаш м пакет аст бардор наки сиденье м омдаги не рулошам рули м омдаги не бароим бардор якта ҳатман рули м мезанеди мошинча бардор штокош бардор лед аст 4 режим вождения дошта ман пробегаш шумо нишон метам ки чанд та гаштаги аст бардор салонашон мебинед чӣ хушбахт аст тоза проексияш ҳам аз кондитсионерош ях бардор монитор старт-стоп автостоп бардор пробегаш 350,000 километр гаштаги даст мил не албатта медонед километр мешавад бардор ҷон маҳрамат кунед якта рули м мезанед баъд мошинча тамом дигар кар мешавад бай мешавад дигар 165 нархи хуб аст охирин рафтем боз биёед аз наздик тамошо кунед бардор бисёр як инсони хуб астан мумкин боз ягон майдаи дигар арзон мекунанд биёед савдо кунед бардор ташаккур چی خیلی هستن باردار جانوی من مرحمت وریانتی بهترین نرخ بهترین که این خیلی ماشینچو باردارو میتونید از کانال 72 بایت جی پیدا کنید تشکر زیاد لایک فراموش نکنید با کانال ما باشید بای از باردار جانوی من و آنا تماشا کنید این ماشینچو سراچنی باردارو بازیت دیگر تایوتا لند کروزر باردار جانوی من پرادو سال 2015 دست ماشینچو خلیجی دبی است باردارو ҳолаташ хушрак 150-160,000 километр кати мордош аз худаш аст срочни фурӯхта мешавад бардарҷоно нарха нигоҳ кунед нарха бардаро 300,000 хариб гуфта истодагидан барои шумо 280,000 сомба розӣ кардан нархи беҳтарин аст успед кунед мотори 6 цилиндра 4.0 бензин тонировка ҳуҷҷатош ҳамаш солонат аст бардарҷоно солонат пурра мега 4 диска балоношам дар ҳолати хуб аст сафед рӯх компания аст бардаро ин автошам нигоҳ кунед Toyota Land Cruiser Prado бардарҷоно نگاه کنید سالن چوشه مرحمت وقتی سالن من میبینید از درش شما انا پوجنی سالن فیدیو چوشه لیست دست بردارم وقتی باش با کلیمات کنترل دارد بالاش پولنی دیفلکتر سیم خطورش هم هست بردار سیدنی سه خطور است پوجو شده میشه سیزی پس ما پناه است بردار سیدنی لیفت 2015 فیلم بله بردار چوله چند محبت بردارش خوب кондитсионер ҷош хушрӯ кор кардааст 160 км 180,000 км пробег дошт ана албатта коробка автомат старт стоп климат контрол мониторчои андроид хати бардора на ҳолати салонаш хушрӯак аст баъд нест бардарҷонои ман ана пробегеша гуфтем як тайм ачификаш бардор колодки алиш кардагидан замин датчикша мезана бардор ачифика дига надорад ҳамаш қоидави аст мебелни рул мултирул круиз контрол кожни рул ҳама чиз дорад бардор липчошам аст چی خیلی است باردارو 280,000 сом مرحمت کنید و любой نمود проверка санҷиш тайёр аст باردارو باید باردار جان ما Toyota Center вам проверка کنید مخلوق کنید چیزی гарантияш گرفتید چی خیلی است بارداروی ما مرحمت فکرتون حتما نرسید لایک فراموش نکنید با کانال 72 بایت جی باشید ارزنده است یا نه نرسید باردار تشکر سرچ 280,000 сом باردارو نرخی بهترین است هم خیلی من دوست دارونی اوپل مرحمت تماشا کنید خیلی شد زفیر میپرسه زفیرهای توزش در کار خوشروش در کار گفته انا این سالی 2006 شده است باردار سال 2006 سیسودم موتور 1.8 است باردار جنوی من 1.8 16 کلاپانه قبورغه میشه موتوری بهترین حجتش باردار تو ماه январ فوریه است باردار ولاتش خوشروک 73,000 сом نرخ سیسودم معامله البته کی داره комплектацияш энҷой аст бардор дистачо шуд мечкарна энҷой олаташ хушбах камбуди надорад 73,000 срочни муомила дорад биёд аз номи канали мо гап занед савдо кунед арзон кунед гиред бардар ҷаноб салон ҳозир мебинед марҳамат бардорои ман кани салонаш хел аст ҳолати салон ҳолати салон аст бардор салонаш бад нест бардар ҷаноб ойнаи дута пешаш электрабл аст ақибош ручной аст бардор кондитсионерош ҳам ҳаст климат контрол катиб даст салонаши солои навашаста бардар пробегаш чанд бошад пробегаш бардар ҷаноб метавад ё не 189,000 нишонро бесудаст бардар ҷаноб пробегаша як тайрава кишайлиш мекунед бардар муҷиша тамом ҳама ҷош қоидави чӣ хел аст на бардар ҷаноб марҳамат кунед фикратон ҳатман ҳастед лайки фаромӯш накунед срочни фурӯхта мешавад нархи беҳтарин кадина бай аст бардаро срочне nebo соҳибаш мегӯям бай биед 73 срочно гуфта муомила дорад камтарина бай бош ки тақаҷон зинда бошед бардарои опел дустор зафира мекунед бардаро мошинчаи хизматӣ аст бардаро меҳнати мошин аст ин кати бардаро фақат пул коркунӣ мошин аст барои ҳамин успед кунед ҳолаташ хушрӯ энҷой аст комплектацияш барои ҳамин 73,000 боз муомилаи хушрӯ дорад бардарҷоно шабатон бахайр бошад марҳамат тамошо кунед BMW 4 серия
420D мешад бардаром. мотори 2.0 дизели, мотори B47, мотори майдаи, мотори GC аст бардаром. Срочно 149,000 сом нархи беҳтарин кати мебинем бардарои ман. Харидоро бошад марҳаматан ирофта ҳуҷҷатҳои салона. Нигоҳ кунед чӣ хушрояк аст мошинча бардаро. Гранд купе мешад кузуфошон. Номерошам падарка. Пленкаи чӣ кашидаги дидам бардаро. Мокри асфальт бардаро. Пленка кашидаган. Сети худаш сиёҳ даст. Дискачоша бинед чӣ хеле небишли. Балонош дар ҳолати хуб камбудӣ дорад. Камбудиш ин ҳамин фараш бардаро. Дута кайсаш кор намекунад. Танҳо кайсаш гласкиёш кор намекунад. Кузуфош неки дига бад нест. Нигоҳ кунед пленкаша нормал истодаги аст. Бошад бинед чӣ хушрояк аст. Шилдик ҷои М4 кати бардаро. Марҳамат ина харидоро бошад. Срочно 149,000 сомон дизел. Мотори 2.0 дизели, мотори бардарҷоно G16. Салон ҳозир мебинем. Камин салонош хуб мишлечоша бинед чӣ хушрояк аст. Гранд купе бардаро. Ан ҳолати салон, кожни салон, кожош дар ҳолати хуб бардаро. Светаш нархи сиёҳ аст ки дидам. Метавонад светаш сиёҳ машини Европа. Хуб боз чӣ дорад пробегааш 200 чанд буд ба фикрам. Мебор заводӣ мекунем 250 буд хато накунам пробегааш. Проекция не надорад 252,000 километр будааст. Монитор чошам ҳаст, режим вождения, селектро кобра, обогрев сидений, двухзонный климат контрол, старт-стоп, автостоп дорад бардаро. чӣ хеле аст ина марҳамат кунед. Харидоро бошад агар саломош хушрояк аст, бад нест. М-пакет аст оригинал, М-пакет рулчошам аз худаш аст. дидед бардаро чӣ хеле хушрояк. чӣ хеле аст ина бардарҷонои ман марҳамат кунед. фикратон ҳатман нависед, лайка фаромӯш накунед. Бо канали Автодубай таҷа бошед бардаро. Бай аст мошинча.